салом дӯстони азиз, чӣ гунае ки дирӯз ваъда дода будем, имрӯз давоми навори дирӯзаро ки ахмақтарин видеоҳое ки одамонро шарманда карда буд пешкаш менамоем. Дар навори имрӯза ҳодисаҳои ахмақона ва хандаовареро мебинед ки ҳам ханда ва ҳам ғазаби шуморо меорад. Пас дар канали Некатоб обуна шуданро фаромӯш насозед, як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ин навор сабти камераи назоратӣ дар як кӯчаи Ветнам гирифта шудааст. Дар навор хуб дида мешавад ки духтар омадааст ки то мотоциклашро берун барорад, аммо заҳмати бисёр кашид ва натавонист ки қафо тела кунад. Бинобар ин шурӯъ ба чархондани он кард ва мутаассифона вақте ки росташ кард, дарвозаро расонда афтонд ва дар бошад рост ба чархи мотори дар он ҷо буда расид. дар мусобиқаи зебосанамҳо танҳо зебо будан бас нест, балки ақлу ҳуш ҳам дар кор аст, зеро ки дар он ҷо суолҳои фалсафӣ ва мантиқӣ пурсида мешавад. Дар ин ҷо бар мусобиқаи зебосанаме ки дар як маҳалли Руминия баргузор мегардид, аз модел як суоли бисёр сода пурсида шуд ки пойтахти Англия чӣ ном дорад. Муҳтарама модел каме фикр карда ҷавобе дод. Беҳтараш худатон бишнавед. Care este capitala Angliei? Dar vă rog frumos să nu mai suflați. Rusia. ҳоло бошад хандиданро як тараф гузошта, ҷавобашро дар комментария нависед. чӣ тавре ки мегӯянд ҳар одам бояд кори худро кунад, аммо як зан аз мошинаш пиёда шуда назди ҳайвони бегуноҳ дар роҳ шуда мехост ӯро тарсонда шуҷоати худро ба ӯ нишон диҳад, яъне ба ҳайвон. ҳайвон бошад на танҳо аз ӯ натарсид, балки ӯро таъқиб карда чунон давон ки шояд ақлашро бар сараш оварда бошад. як нигоҳ ба ин видео кунед. Вақте ки одами бетарбия дар лифт ғайри худаш касеро намебинад, шурӯъ ба ин корҳои ғайриинсонӣ мекунад. Дар аввал ӯ рӯи тугмаҳои лифтро тар карда ва сипас кӯшиш кард ки дарро боз карда фирор кунад, аммо аз сабабе ки сенсори лифт тар шуда буд, дуруст кор карданро қатъ карда ва шурӯъ ба поён рафтанро кард. ин ахмақи беақл бо ин кораш на танҳо зарар ба бино дод, балки ҷони худашро ҳам дар хатар гузошт. аз тарафи дигар ба ин гуна ноодам ҷон чӣ дар кор бошад? ҷон ба ӯ шояд лозим набошад. шумо фикрҳои худатонро дар ин бора дар комментария бинависед. ин воқеа замоне навор карда шуд ки як дучархасавор рӯи он дар роҳи ях ҳаракат мекард ки ҳангоми гардиш рӯи он афтид. ин бечора ҳатто пурра аз роҳ баланд нашуда буд ки шахси дигаре бо суръат омада маст назди он афтид. хуб бо ҳамин воқеа наанҷомида буд ки боз 5 дучархасавори дигар аз куҷое омада ба оне нигоҳ накарда ки ин ду нафар аллакай он ҷо хобида буданд, ҳатто аз ҷояшон нахеста буданд, ҳаракатро давом доданд. хуб аллакай фаҳмидед ки пасон чӣ гап шуд. аҷоибаш дар он аст ки ба оне нигоҳ накарда ки рафиқонашон афтида истода буданд, боз ҳаракатро давом дода пай дар пай ҳам афтидан гирифтанд. хуб дӯстони азиз, акнун дар комментария фикрҳои худро нависед. ин зан бо номи Кристиан мошини ҳарҷогузари худро бо номи Паджеро таъмир мекард, аммо дар ҳамин вақт калидро дар дохили мошин фаромӯш карда буд. бадии кор дар он аст ки ӯ дари мошинро маҳкам ҳисобида бо болға шурӯъ ба шикастани шишаи мошин мекунад, то калидро берун орад ки бо он дари кушодаро кушояд. пас аз оне ки чанд маротиба зарбаи ноком ба оина зада ӯро харошид, фаҳмид ки ӯ аз идаи ин кор ҳам намебарояд. пас аз он ақлашро ба кор дароварда хост ки як аз назар гузаронад то бидонад ки дар асл маҳкам аст ё ин ки не. барои ин ки ӯ ин корро пештар накарда буд. хуб акнун комментария дар ихтиёратон. назариёти қимати худро оиди ин зан бинависед. дар январи соли 2022, яъне ҳамин сол, дар шаҳри Сао-Паулои Бразилия як тиктокер бо номи Стефани видеоере нашр кард ки бо дидани он хуни ҳама ба ҷӯш омад. мехоҳед бидонед ки чаро? дар видео дида мешавад ки модари худи Стефани рӯи тахти бемористон хобида аз бемории саратон охирин лаҳзаҳои ҳаёташро мегузаронд. духтараш ба ҷои он ки муроқибат аз модари ӯ кунад, дар назди ӯ истода рақсида видео барои тикток месохт. ҳар касе ки ин наворро диданд сахт аз ӯ интиқод карданд, аммо асабонияти мардум замоне аз ҳад гузашт ки ӯ дар навори наваш, яъне як рӯз баъд мегуфт ки як рӯз пас аз гузоштани ин видео модараш аз байн гузаштааст ва ӯ хеле ғамгин аст. пас аз шунидани лаънати бисёр, ӯ барои дифои худ шурӯъ ба шеърхонӣ кард.
дар суханҳояш мегуфт ки он наворо ба хотири хушгузаронӣ вақти модараш гирифта буд ва ҳатто пеш аз видеокунӣ иҷозаи модарашро ҳам гирифта будааст. Пас аз ин суханҳо каме ғазаби мардум паст шуд. дӯстон, шумо дар мавриди ин духтар чӣ фикр доред? Дар комментария ҳатман фикрҳоятонро нависед. тамошобинони гиромӣ, ман миннатдорам ки наворро то охир тамошо кардед. дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед, то ки аз наворҳои баъдии мо аввалин шуда бохабар шавед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.